Дуруд ба кулли шумо, дӯстони азиз. Барномаи навбатии «Трансфер дар амал» аст ва ин навбат мо барномаро бо суханҳои муҳими бозорӣ аз Испанияи офтобӣ оғоз мекунем. Ҳамлавари Боруссияи Дортмунд Эрлинг Холанд метавонад тобистон ба Реал гузариш намояд ва расонаҳои испанӣ менависанд, ки Реал низ дар хусуси чунин хоҳиши бозингари норвегӣ хабар карда шудааст. Ба муҳлатҳои ҳарчи тезтар кӯчидани Холанд ба варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу, бозингари комилҳуқуқи дастаи мадридӣ шудани Эрлинг албатта ки метавонад зарбаи сахте ба бозор занад. Масалан, тибқи маълумотҳои нашрияи испании ABC, бозингари норвегӣ дастаи Реалро бошгоҳи идеалӣ барои рушди маснади варзишӣ мебинад. Хабар дода мешавад, ки маҳз аз барои пайвастан ба сафи Реал Холанд талош мекунад, ки тобистони ҳамин сол Бундеслигаро тарк намояд. Дар иловаи чунин суханҳо, Марка испанӣ бар он аст, ки Холанд хостори бозикунӣ таҳти роҳбарии Зидан дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу мебошад ва худи бошгоҳи испанӣ низ ба чунин трансфер бо назари нек нигариста, дар амалишавии чунин гузариш албатта ки омили ҳалкунандаро муносибати неки агенти Холанд Мино Райола бо роҳбарияти Реали Мадрид мебинад. Эрлинг Холанд бошад, айни замон 21 гол дар 21 бозии Бундеслига дошта, умуман 49 бозӣ гузаронидаву 49 гол задааст. Айни замон бошад, ин футболбози мунтахаби Норвегия, ки 20 сол дорад, 110 миллион евро нархгузорӣ карда мешавад. Аммо агар Реали Мадрид Мбаппе ва ё Холандро ба даст оварда натавонад, дар чунин сурат Лос Бланкос кулли диққати хешро ба самти Ромелу Лукаку тамаркуз мекунад ва бо ҳамин метавон гуфт, ки ҳамлавари мунтахаби Белгия боз ҳам лозимӣ шудааст. Пас аз бозии муваффақ дар Италия нисбати белгиявии азимҷуса Реал ва Челсиам интизоранд. Ба тими Зидан бошад, Ромелу Лукаку дар сурате гузариш мекунад, ки агар Килиан Мбаппе ва ё Эрлинг Холанд харидорӣ карда намешаванд ва бо ҳамин президенти Реал Флорентино Перес Лукакиро вориди рӯйхати харидории тобистона намудааст ва дар ин бора Мундо Депортиво иттилоъ медиҳад. Дар ду бозии марҳилаи интихобии Ҷоми ҷаҳон 2022 Лукаку ду гол вориди дарвозаи мунтахабҳои Уэлс ва Чехия намуда, дар мавсими ҷории Серия А бошад, дар масири 26 дидор соҳибҳомори 19 гол ва 7 партофти головар мебошад. Дар Мадрид агар бо ифтихор аз хоҳишмандии гузариши Холанд ба Реал садо баланд мекунанд, ҳарифи азалии дастаи Мадрид аз Каталония ва мураббии он дар қиёс ба Холанд Лукакуро писанд мекунанд ва дар ин хусус худи Мондо Депортиво ба ҳамагон мегӯяд. Ҳамин тариқ, тибқи нақшаи сармураббии Барселона Роналд Куман, ки албатта зидди андешаҳои президенти навтаъиншудаи бошгоҳ Жоан Лапорта мебошад, ин афзалияти хоса нисбати ҳамлавари Интер Ромелу Лукаку мебошад ва на Эрлинг Холанд аз Боруссияи Дортмундӣ. Маҳз дар ҳамин маврид журналисти Мундо Депортиво Франсес Агилиар дар сафҳаи твиттерии хеш хабар додааст. Аммо бар замин, чӣ тавре гуфтем, роҳбарони Барса ҳам ба мисли дигар абардастҳои футболӣ хоҳони харидории Холанди бистсола дар равзанаи трансферии тобистона мебошанд. Хостори Куманро бошад, боз он мушкилтар месозад, ки Интер Лукакуро фурӯхтанӣ нест. Аслан Куману Лукаку замони дар Эвертон буданашон дар мавсими солҳои 2016-17 аз кори якдигар ба наздикӣ шиносанд. Хуб, агар ки андешаҳои Куману роҳбарияти Барса дар мавриди харидории ҳамлаварони пештоз дуруст наояд, сармураббии ҳолландии Барса бо роҳбарияти бошгоҳ вақти вохӯрияшон дар хусуси харидории ду бозингари нидерландӣ ва инҳо ҳам Вейналдуму Депай гуфтугӯ кардаанд. Харидориҳои навини дастаи каталонӣ бо роҳбарияти наваш, ки дер ё зуд бояд мавриди таҳлил қарор мегирифтанд, ин маврид сари харидориҳои Мемфис Депай аз Олимпик Леон, Жоржиньо Вейналдум аз Ливерпул ва Эрик Гарсия аз Ман Сити иттифоқ афтод. Илова бар ин, суоли асосие, ки дар вақти вохӯрии роҳбарият бо сармураббӣ буд, ин дар даста ҳифз намудани Лео Месси ба ҳисоб мерафт. Каталони радио бо такя ба маълумотҳои ТВС иттилоъ медиҳад, ки дар ҳамин вохӯрӣ ҳамчунин ноиб президент Рафаэл Юсте, директори варзишии Матео Алемани ва котиби техникӣ Рамон Плейнс иштирок доштаанд. Роҳбарияти Барселона бо ҳамин аз тарафдории пурраи хеш нисбати Куман изҳор намуда, эълон дошт, ки дар мавсими оянда низ аз кӯмакҳои сармураббии феълиаш бархурдор хоҳад буд. Хулас гап ин, ки дар 2 соли баъдӣ низ дар симати сармураббигии Барселона мо ягон Хавиеро намебинем, ҳарчанд ки бозингари дастони Барса дар Қатар ҷоизаҳоро пайҳам сарҷамъ мекунад. Маҳз аз барои ҳифз намудани Лео Месси дар даста, Барселона Серхио Агуэроро харидорӣ мекунад ва бо эҳтимолияти бузург метавон гуфт, ки чунин амали хайр нисбати Месси дар ҳамин тобистон сурат мегирад. Жоан Лапорта бошад, бо ҳамин гӯё ки бозсозии куллиро дар сафи дастаи аввалияи Каталония шурӯъ намуда, роҳбарияти Барса бо умеди боз доштани Месси дар пойтахти каталонӣ рафиқи наздикаш Серхио Агуэроро шомили тим мекунанд. Агуэро бошад, бо ҳамин метавонад ба камшавии маош дар тими наваш розӣ шавад, чаро Барселона дар қиёс ба Сити аз имкониятҳои баланди молиявӣ бархурдор нест. Аз муносибатҳои наздики дӯстонаи Мессиву Агуэро бархурдор шуда, Жоан Лапорта аллакай ба нафари аргентини Сити пешниҳоди ивазкунии даста ҳам кардааст. Аммо мушкил он аст, ки Барса барои Агуэро 15 миллион евро, маблағе ки ӯ дар Сити мегирад, пардохта наметавонад. Каталониҳо бошанд, пешниҳоди дорои маошаш на зиёда аз 10 миллион ирсол кардаанд. Бозингари аргентини Сити бошад, ба камшавии маош розӣ мешавад, агар аз гузариши бепул ба тими каталонӣ иловапулиҳо ба даст орад. Шаҳриҳо бошанд, дар навбати худ ба сифати далел ва ба хотири даъвати Месси ба Англия бо Агуэро тамдиди шартнома карда буданд, аммо худи Серхио хостори муҳокимаи пешниҳод аз тимҳои дигар аст, хабар медиҳад Евроспорт ЕС. Шартномаи феълии Агуэро бошад, бо Манчестер Сити то охири мавсими 2021 дар назар дошта шудааст. Ҳамзамон ҳамлавари Реали Мадрид Лукас Васкес, ки шартномааш тобистони ҳамин сол анҷом меёбад, аз тими хеш шартномаи навинро бо шартҳои беҳтаре дастрас накардааст ва эҳтимолан дар тобистони меомад чун футболбози озод ба сафи Баварияи Мюнхен гузариш мекунад. Маҳз дар хусуси чунин гузариш байни ҷонибҳо гуфтушунидҳо дар ҳолати фаъоли амалишавии гузариш қарор дошта, наздик аст, ки Бавария ин ҳамлавари Реалро бепул ба даст меорад. Ин футболбози 29-сола умед дошт, ки Реал барояш шартномаи наверо бо шартҳои беҳтаре пешниҳод мекунад, аммо ахиран чунин нашуд ва ӯ нисбати пешниҳод аз ҷониби дигар дастаҳо таваҷҷӯҳ карда буд. Аз рӯи маълумоти АС, бештар аз ҳама барои Васкес пешниҳод аз ҷониби Бавария қулайтар аст ва дар ҳафтаи ахири гуфтушунидҳо миёни тими мюнхенӣ ва атрофиёни Васкес фаъолтар идома ёфта, шартҳои ниҳоии шартнома то ҳол мувофиқа нашудаанд. Дар сафи Реал бошад, Васкес 12 ҷоиза аз зумраи се ҷоми Лигаи қаҳрамонҳо ба даст оварда буд. Агар бозингари Реал ба сафи Бавария бепул рафтанӣ бошад, бозингари номвари Бавария Давид Алба низ дар ҳамин тобистон бепул ба Реал баргаштанист. Бозингари дигарии Бавария, ки тобистон бепул шаҳри Мюнхенро тарк мекунад, ин Ҷером Боатенг мебошад. Ин нафар низ аз кори Алаба пайравӣ намуда, нисбати Боатенг бошад, абардастҳо аз Англияву Италия иштиёқманданд. Футболбози 32-сола варзишгоҳи Алянс Аренаро чун футболбози озод тарк намуда, шартномаи кориаш бо ҷониби мюнхенӣ, чӣ тавре гуфтем, тобистони ҳамин сол анҷом меёбад. Сарчашмаҳои Спорт Билд бошанд, бар онанд, ки роҳбарияти даста аз Мюнхен дар моҳи ноябри соли 2020 аз тамдидкунии шартнома бо Боатенг даст кашида буд ва дар моҳи марти ҳамин сол низ роҳбарияти дастаи ҳамеша қаҳрамони Олмон барои тамдидкунии муҳлати шартнома бо атрофиёни Боатенг ба алоқа набаромадааст. Худи Боатенг низ дастгириҳо аз ҷониби роҳбарияти Баварияро эҳсос накарда, аз он хавотир аст, ки аз миёни роҳбарияти бошгоҳ ӯро танҳо сармураббии Ханс Дитер Флик дастгирӣ мекунад. Ҷером бошад, дар 20 бозӣ аз 24 дар Бундеслига ба ҳайати асосӣ ворид шудааст. Дар Италия бошад, тими Милан дар тобистон барои харидорҳои навин 100 миллион евро ҷудо кардааст ва нақшаи аслии ҷониби россионери ин харидории пурраи Тамори мебошад. Футбол Италия бо такя ба маълумотҳои Ла Газетто делло Спорт мерасонад, ки ба ҷудокунии ин қадар маблағи кам барои харидорҳои навин рафтори эҳтиёткоронаи тим дар моҳи январ таъсиргузор шудааст. Бошгоҳ ҳамчунин ният дорад, ки аз роҳ ёфтан ба Лигаи қаҳрамонҳо ва фурӯши бозингарон низ пул кор хоҳад кард. Буҷети 100 миллиона бошад, барои миланиё иҷоза медиҳад, ки бозингари аз Челси ба иҷора гирифта Фикаи Тамориро пурра харидорӣ намояд. Ҳамчунин Газета делло Спорт дар хусуси харидориҳои нави миланӣ навишта мерасонад, ки Влахович аз Фиорентина ва Влашич аз ССК дар ҳамин рӯйхат шомиланд. Ҷароҳатҳои сершумори дастаи миланӣ сабаб шуд, ки ин тим чанде пеш боз ҳам аз идомаи сабқатҳо дар Лигаи Аврупо маҳрум шавад. Аммо хоҳиши бештар аз ин албатта ки роҳ ёфтан ба Лигаи қаҳрамонҳои мавсими оянда мебошад ва аз барои ҳамин Милан умед бар он дорад, ки ақаллан ба як соли дигар тамдиди шартнома бо Ибра мекунад. Дар баробари Ибрагимович ҳамчунин Милан бозингарони ҷавоне ба мисоли Душан Влахович, ки беҳтарин ҳамлавари Ферентина бо 12 гол шудааст, ва ҳамчунин Никола Влашич, ки аллакай таваҷҷӯҳи бештари тимҳои аврупоиро ба худ ҷалб кардааст, мехоҳад ба даст орад. Ҷониби Росонери ният дорад, ки дар харидории сербии 21-сола ва хорватии 23-сола қариб 70 миллион евро масраф намояд. Аз ҷониби дигар, агар Донарума аз тамдидкунии шартнома бо Милан даст кашад, бошгоҳ дар ин сурат Аудеро ва ё Мусо, ки дарвозабонҳои Сампдория ва Удинезе мебошанд, даъват карданӣ мешавад. Дар илова метавон гуфт, ки собиқ ҳимоягари Арсенал Гибс шартномаи корӣ бо Интер Майами имзо намуда, ин қарордод то соли 2023 муҳлат пайдо намудаву худи бозингар бошад тобистон ба дастаи нав мегузарад. Пештар бошад Киран Гибс дар сафи Арсенал бозӣ намуда, дар сафи тӯпчиён дар миёни солҳои 2007 то 2017 зиёда аз 200 бозӣ гузаронидааст. Дар мавсими ҷорӣ бошад ин англисии 31-сола дар сафи Вест Бромвич 10 бозӣ дар Премер-лигаи Англия сипарӣ намудааст. Ҷефферсон Фарфани 36-сола бошад ба сафи Алянс Лима бозгашт намуда, шартнома то охири соли 2022 имзо кард. Тибқи маълумотҳои сомонаи Трансфермаркт, ин бозингари 36-сола бо ҷониби дастаи Перу шартнома ба муҳлати 31 декабри соли 2022 навишта кардааст. Фарфан бо ҳамин ба сафи Алянс Лима пас аз 17 сол бозгашт намуда, баъд аз оне ки дар соли 2004 аз он ҷо ба ПСВ гузариш карда буд. Бошгоҳи ахири ҳамлавари мунтахаби Перу бошад Локомотив буд, ки дар сафи он Фарфан аз соли 2017 то соли 2020 ҳунарозмоӣ мекард. Набояд фаромӯш кард, ки дастаи даъвогар барои қаҳрамонӣ дар Бундеслига ва ин ҳам Ҳербе Лейпсиг боз як харидории навбатӣ дар миёни мавсим анҷом дод. Ин навбат барзаговони Лейпсиг ҳимоягари тими Страсбур Симаканро бар ивази 17 миллион евро харидорӣ намуданд. Муҳаммад Симакан бо ҳамин чун бозингари комилҳуқуқи РБ Лейпсиг расман эълон шуда, фаронсавӣ шартномаи 5-сола имзо намуд, ки он аз тобистони ҳамин сол мавриди амал қарор мегирад. Дар фарҷом ҳаминро илова карданиам, ки шабакаи Матч ТВ Александр Галавинро таърифкунон ба самти Вестхем бурданисту сомонаи Лед Брокес аз гузариши эҳтимолии Серхио Агуэро аз Манчестер Арабӣ ва Манчестери Амрикоӣ менависад, дар ҳоле ки Кадена Сер бар он аст, ки Ҳарри Кейн ахиран метавонад дар ҳамин тобистон Тоттенхемро бо Реали Мадрид иваз намояд. Ва ин буд поёни барномаи Трансфер дар амал. Барои дастрасии матлабҳои бештар моро пайгир бошед.